салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нартиҷи. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори Саховат Панчер омадем. Дӯстони азиз, шифонер, хоб шифонер купе дар як тарафаш барои ягон вай чизои лавозимоти муҳимро мондан, ё гул мемонад, ё китоб, ё ягон чи боша, марҳамат. Хоб 2500 сомонӣ дастсафка дорад дар шаҳри Душанбе, бурда расонида ройгон. Хоб кравати двухспальни кравати даври шӯравӣ ё полуторка меган ино. Аз односпальни крават калонтар аст, двухспальни майдатар 600 сомонӣ. 600 сомонӣ. Хоб стенка истеҳсоли Руминия 1000 сомонӣ. Стенка истеҳсоли Руминия 1000 сомонӣ. Даври шӯравӣ. Муштариёни муҳтарам, марҳамат, кухни гарнитур барои ошхонаҳо, марҳамат, инҳо бениҳоят навам, ёра нав сабират мекунем, ҳаминҷа ҷавомарӣ материал, хоб маҳсулот истеҳсоли Қазоқистон, Россия. Хоб агар муштарӣ хоҳонаш бошад, заказ фармоиша мо қабул мекунем. Хоб ҳамино квадрати вай пагони метраш 1000 сомонӣ, нархи бозориш 1000 сомонӣ. Агар муштарӣ да маъқул бошад 1 метра 1000 сомон мешавад, 1200 сомон. Мо метрои 1.20 дорем, 2.40 дорем, 1.80 дорем. Як пагони метраш 1000 сомонӣ, нархи бозориш 1000 сомонӣ. 3 метраш 3000 сомон. Агар фармоиш шавад аз тарафи муштарӣ, рафта хонаашро чен мекунем, ошхонаашро чен мекунем, заказ фармоиш аз 1500 сомонӣ сар мешавад, вобаста ба ҳамун маҳсулота, вобаста ба материалаш. Қазоқистон, Россия, Хитой, Узбекистон, Турсия то 4500 сомонӣ заказ қабул мекунем. Фармоиш ҳам дастафка дорад, ҳам установка. ин бозориш ки 1000 сомонӣ фақат дастафка дорад, то назди ҳавлигӣ, то назди манзили зист фақат дастафка дорад. ноҳияҳо, вилоятҳо то терминалҳои ҷои мусофирбарӣ ҳамин чиз дастрасӣ дорад. Марҳамат, любой намуд фармоиша қабул мекунем. хоҳ вай шифонер бошад, хоҳ кухни гарнитур бошад, сервант бошад, фарқ надорад, прихожка бошад, фарқ надорад. Муштарӣ чизи хоҳон бошад, марҳамат, материалҳо бо муштарӣ вақте ки дар алоқа мебурад, мо метавонем ки дигар материалҳоро пешниҳод кунем. озия ба шакли барои навор гирифтаистем. Марҳамат, хоҳиштон бошад, муштариёни муҳтарам. хоб материал, хоб қисмҳои эҳтиётӣ пешниҳод мешавад. дар ҳамин дарунаш вай мойка, ҷои вай дастшӯяк ин ваёша ҳамаша мо брида метиҳем. столешницаҳои хуб дорем. Материал вобаста ба ҳамун хоҳиши муштарӣ. фармоиш аз 1500 сомонӣ сар мешавад то 4500 сомонӣ. марҳамат. муштариёни муҳтарам, марҳамат, дар тиҷорати мо бо навсозӣ шид. хоб диванҳои даври шӯравӣ раскладной мегуфтанд, ҳозир раздвижной, ҳам барои шиштан, ҳам барои хоб рафтан. марҳамат, ҳам барои нишастан, ҳам барои хоб рафтан. марҳамат, пешниҳод мекунем. нархошон 1600 сомонӣ фақат барои нишастан. марҳамат, ин атагаш намебарояд. 1600 сомон. 2200 сомон аз тагаш мебарад, двухспальни крават мешавад бо любое время. марҳамат. муштариёни муҳтарам, инаш аз тагаш мебарояд. марҳамат, якам таваҷҷӯҳи муихила. марҳамат, мана 2200 сомонӣ нархинаш. фақат мешиштагиаш 1600 сомон. барои мана бо барои ошхонаҳо, барои вай ҷои истироҳатӣ 600 сомонӣ як донааш. марҳамат, 600 сомон. ино нав баровардастем, истеҳсол шидаистем, дар ҳамин Тоҷикистон истеҳсол мешаванд. марҳамат. марҳамат, муштариёни муҳтарам, стол бо 4 курсиаш, 4 та стулаш қатӣ 2000 сомонӣ барои ошхона, барои зал, хоб барои ҷои истироҳатӣ ва дамгирӣ. марҳамат, 2000 сомонӣ. шишагӣ столаш 4 та стул дорад.
استفاده بردگیم بعضی وای نقصان و کمبودی اینهاش هم ما تعمیر میکنیم، چیزی نو نیست، چیزی استفاده بردگیم. خب مرحمت خون تخته یا چای خورک национальный стол میگن اینا، همه رزمیراش هستند. از 200-250 سومون سر میشود تا 450-500 سومون. همه رزمیراش که مشتری بخواد مرحمت ما قبول میکنیم. خب هم مشتری خب کدام چیزی فرمایش بدهد مرحمت همه رزمیراش هستند. ماتریال های قزاقستان و روسیه است. خب برای عید معرکه ها برای چایخوری مرحمت همه رزمیراش هستند مرحمت. خب стол барои зал барои меҳмонхона хоб 4500 сомонӣ иборат аз 10 та курсӣ 10 та стул дорад. стол 10 та стул дорад марҳамат 4500 сомонӣ. хоб ду та стул ду та курсӣ якта вай калонтар барои ду нафар дуташ яктаи 2500 сомонӣ. истифода бурдагиам беуван истифода бурдагиам 2500 сомонӣ. дони муҳтарам пешниҳод мекунем шифонер ибора аз 4 дара мегӯем, ду дари байнаш оинадор 1500 сомонӣ марҳамат. шифонери 6 дара хоб истеҳсоли чин 1600 сомон. хоб шифонери 2 дара 500 сомон. шифонери 6 дара дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад 2000 сомон. 2000 сомон. бори дигарам такрор шавад дар шаҳри душанбе ройгон дар ноҳияҳо то терминалҳо ҳам ҷои мусофирбаршона ҳамин чизҳо дастрас карда мешавад. баъд муштари ба ҳам вай муомила мекунанд бурда расонида мешавад марҳамат. сервант рахи китобмонӣ канселярский барои идораҳои давлатӣ марҳамат барои ягон чизот мондан хоб 500 сомонӣ. хоб шифонери купе мегӯянд дарҳош роли қатӣ 1500 сомонӣ. материалаш глянц 1500 сомонӣ. дари мобайн оина дорад ва ёш ролик доранд дар болои ҳамон релс рафтан омадан мегирад марҳамат. марҳамат шифонер хоб истеҳсоли тоҷикистон дар худам ҳозир таҷҳизотҳо овардагиам бениҳоят хуб ва мисли моҷиб беларус ки ҳам хеле истеҳсол мешавад. тахтаҳоро аз қазоқистон ва россия меоранд дар ҳамин тоҷикистон ҳамин чиз ҷамъоварӣ мешавад 1500 сомонӣ. фақат ҳамин шишашро иваз мекунем ҳастаи шиш иваз мекунем тамом. хоб марҳамат шифонери 4 дараи хокистаранг хоб 1200 сомонӣ бо муомила дорад. шифонери 6 дара марҳамат шифонери 6 дара хоб 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ. сервантҳои даври марҳамат сервантҳои даври шӯравӣ советский сервантҳо ҳастанд истеҳсоли полша хоб 700 сомонӣ. тумучкоаш 100 сомонӣ ҳам мешавад тумучкоаш марҳамат. шифонер иборат аз 4 дара тоза заводской 1200 сомонӣ. катҳои хоб мерафтагӣ двухспальни кроватҳо дар якҷоягӣ ҳам фурӯхта мешавад алоҳида ҳам фурӯхта мешавад 1500 сомонӣ марҳамат. 1000 сомонӣ манаш 1000 сомонӣ. матрасош ба хоҳиши муштарӣ иваз карда мешавад фарқаш нест марҳамат. нишонаи мо муштариҳои муҳтарам адреси мо нишонаи мо хоб саховат бозори паншер наздик ба телефон бозор хоб наздик ба телефон бозор бозори паншер. бори дигарам такрор шавад бозори паншер мебелҳои истифодабурдашудагӣ дар назди телефон бозор. хоб телефонҳо 98 3 та 5 3 та 7 бо як панҷи дигар. бори дигар такрор шавад 98 3 та 5 3 та 7 бо як 5. дигар рақами телефон 087 654 3 79 987 654 379.
раҳмати шумо. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархови ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.